Норзода бо Аз тарафи даст чапи довар камарбанди кабуд. Латипов Эмомалӣ, ноҳияи Ёвон. Дар номи Анварзода Эмомризо ғайри конкурс 500 сомони дига аз номи шербачаҳои шаҳраки Роғун. Е бумурум дар Роғун, бумурум дар Роғун. Мана дар номи Эмом Анварзода Эмомризо 600 сомон ай номи шербачаҳои шаҳраки Роғун. Хушбаҳолтон барои ҳиммати баландии шербачаҳои. Хуш омадед, меҳмонои азиз, нури дида, тоҷи сар. Муборак шуд. Бо як бори дига эълон мекунам, рафиқон, гӯштини ноҳияи Ҳисоре, ки пага эълон карда будем, дига рӯзда монда шуд. Рӯзи 28-ум дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Қашқадарак гӯштин. Муборакшоҳ Айдаров, довар, назди доваро биё. Духтури мусобиқа. Духтари мусобиқа, гилеми дуюмда биё. Хушбаҳолот, Эмомризо, хушбаҳолот, Эмомалӣ. Дар вазни 90 килограмм тайёрӣ бинад Давлатзода Салим. Аз сабаби лат бардоштани Норзода Назрулло ғолибият ба паҳлавони Шодиев кабуд Шуҳрат Мунавваров Мубориз. Абдуллоев тайёрӣ ба вазни 90 кило. 80 килограмм Ҷорубов Саёфбек, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Абдуллоев Эраҷ, шаҳри Душанбе. Вазни 70 килограмм тайёрӣ бинад Гулов Ҳақдӯз, Хурсанду Фаррух. Ғолибияти соф ба Анварзода Эмомризо дод. Хушбаҳолот, Анварзода. Дар номи Эмомризо аз номиҳои духтурои ҳамин ноҳия 300 сомони дига палид. Эмомризо, биё, айноси мана.